салом, сархати хабарҳои радиои озодӣ аст. дар ин нашри барнома дар бораи паёмадҳои зилзилаи пуршиддати дирӯзаи маргбор, умедвории Эмомалӣ Раҳмон ба ин ки иродаи қавии сиёсӣ метавонад конфронси байналмилалии обро натиҷабахш гардонад, дар Амрико ба хок супурда шудани варзишгари тоҷик Муҳаммадалӣ Саидов, кӯмаки ҷопон ба 68 000 мактаббачаи тоҷик бо ғизои гарм ва дигар хабарҳо мегӯем. шаби гузашта заминларзаи баробар бо 6.5 дараҷаи Рихтер қаламравҳои Покистону Афғонистонро такон дод. Ба қавли ҳукумати Толибон дар заминларзаи Афғонистон камаш 4 нафар даргузашт ва ҳадди ақал 20 каси дигар захмӣ гардид. Хабаргузории Associated Press гузориш медиҳад ки дар ин ҳодиса дар Покистон камаш 9 кас кушта шуда, беш аз 100 нафари дигар бо ҷароҳатҳо ба шифохонаи водии Суоти вилояти Хайбар Пахтунхои Покистон интиқол ёфт. Мардуми зиёде аз тарс хонаҳояшонро тарк карданд. зилзила дар масофаи 1000 километр аз ҷумла Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Туркманистон ҳам эҳсос шуд. тафсилоти ин заминларзаро дар сомонаи радиои озодӣ пайдо хоҳед кард. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт, бо баргузории конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид мушкилоти мо дар ин самти якбора аз байн нахоҳад рафт, вале изҳори боварӣ кард ки иродаи қавии сиёсӣ, қабули ӯҳдадориҳо ва роҳандозии амалҳои муассир аз ҷониби аъзои Созмони Милали Муттаҳид метавонад барои расидан ба ҳадафҳо мусоидат кунад. конфронси байналмилалии об имрӯз 22 март ба кор шурӯъ мекунад. Президенти Тоҷикистон рӯзи 21 март, як рӯз пеш аз шурӯъи кори конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба 10-солаи амал ба хотири об дар шаҳри Нью-Йорк дар як нишасти ҳошиявӣ ширкат кард. Ин ҳамоиш бо ширкати шоҳи Нидерланд Уильям Александр барпо шуд, чун Нидерланд дар баргузории конфронси об бо Тоҷикистон масъулияти ҳамраисӣ дорад. Раҳмон гуфт ки дар шароити гармоиши иқлим, афзоиши аҳолӣ ва васеъшавии шаҳрҳо об ҳамчун манбаи ҳаёт кам мешавад ва ҳамин ҳоло бояд амалҳое андешида шаванд ки барои истифодаи оқилонаи об равона шуда бошад. худи Тоҷикистон кишваре аст ки беш аз нисфи аҳолиаш ба об дастрасӣ мушкил дорад. президентони Русия ва Чин дар Москав баъди ба қавли Владимир Путин як гуфтугӯи бо муваффақият ва созанда дар Кремл як қатор созишномаҳоро дар заминаи ҳамкориҳои стратегӣ имзо карданд. Си Ҷинпин гуфт ки ин созишномаҳо дар равобити Чину Русия асри наверо оғоз мекунад. ин ҳамкориҳо ки ба қавли ду раҳбар ҳеҷ маҳдудияте дар доираи ҳамкориҳо надоранд, ба тавсеяи ҳамкориҳои тиҷорату иқтисодӣ аз ҷумла содироти маҳсулоти бештари электронӣ аз Чинро пешбинӣ мекунанд. Си Ҷинпин ки қарор аст сафари 3 рӯзааш ба Москавро хотима диҳад, инчунин дирӯз раҳбари Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро бо фарорасии Наврӯзи имсола табрик намуд. дар барқияи Ҷинпин ба тавсеяи ҳамкориҳо бо Тоҷикистон изҳори умедворӣ шуда аз омодагии Эмомалӣ Раҳмон барои ширкат дар ҳамоиши нахустини таҳти унвони Чин ва Осиёи марказӣ ва ҳам нақшаи боздиди Раҳмон аз Чин дар доираи яксафари давлатӣ дар моҳи майи соли равон истиқбол кардааст. Чин шарики калидии тиҷоратии Тоҷикистон буда, ҳаҷми асосии қарзи берунаи Тоҷикистон ҳам аз Чин мебошад. фардо 23 март дар Тоҷикистон ва дигар кишварҳои мусалмонӣ моҳи Рамазон фаро мерасад ва дар ин остонаи ин моҳ ки рукни муҳимаш рӯзадорӣ мебошад, аз болоравии нархи бархи маҳсулоти хӯрокворӣ хабарҳо мерасад. имрӯз ҳамкорони мо аз бозорҳои Душанбе дидан мекунанд ва нарху наво ва ҳолу ҳавои бозорро дар гузориши 4 соат баъд дар ахбори озодӣ хоҳем дид. Муҳаммадалӣ Саидов варзишгари тоҷикро ки 18 март дар шаҳри Майами даргузашт, дар худи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба хок супурданд. варзишгари 29-солаи муҳорибаҳои омехта ё MMA бар асари хунрезии мағзӣ ҷон дод. мақомоти Амрико сабаби марги ӯро таҳқиқ мекунад. Далер Амри Худоев, яке аз дӯстони ӯ, ба радиои Озодӣ гуфт ки ҳамсар ва 4 фарзанди ӯ муқими Амрико ҳастанд ва тасмим шуд ки ӯро он ҷо ба хок супоранд ва ҷасадашро ба ватан нафиристанд.
68000 мактаббача ва оилаҳои онҳо дар тоҷикистон моҳи феврали имсол тавассути барномаи озуқаи созмони милали муттаҳид ва ҳукумати ҷопон кӯмаки ғизоӣ дарёфт карданд. барномаи озуқаи созмони милали муттаҳид гуфт ки дар соли гузашта ҳукумати ҷопон ба ин барнома дар ҳаҷми $357,000 ёрӣ кардааст ва ин ёриҳо барои таъмини мактаббачаҳои тоҷикистон бо навъҳои мухталифи ғизо аз ҷумла орди ғанишуда, равғани растанӣ ва маҳсулоти донагӣ равона гардид. ба ҳангоми тақсими ин ёриҳо бартарият ба мактабҳое дода шудааст ки онҷо фарзандони муҳоҷирони афғонистонӣ ҳамроҳ бо бачаҳои тоҷик таҳсил мекунанд. Адам Мусаллам, раҳбари барномавии Созмони ҷаҳонии озуқа гуфтааст, ҳукумати ҷопон давоми солиёни зиёд дар ин самт ва ҳам кӯмак ба паноҳҷӯёни афғонистонӣ ёриҳо мерасонад. худи ин ташкилоти вобаста ба Созмони милали муттаҳид ки инак 20 сол аст дар ҳаққи ғизои мактаббачаҳои тоҷик ғамхорӣ мекунад, ҳамарӯза 450,000 шогирди 2000 мактаби Тоҷикистонро бо нону хӯроки гарм таъмин мекунад. ва ҳоло қурби асъор Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро барои имрӯз 22 март мисли дирӯз 141 сомонию 50 дирам, $1 амрикоиро 10 сомонию 91 дирам ва 1 евроро 11 сомонию 64 дирам муқаррар кардааст. Ин буд сархати хабарҳо. 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯрем.